ассалому алайкум дӯстон ва бародарон, ҳамаи шуморо ба канали Автотв хуш омадед. мегӯям шерои нар. имрӯз 31 июли соли 2024 навор кардем. бар шумо рости гап имрӯз навормон хонаҳои хуб гирифтагем да нархи навохичон. рости гап ҷавобгӯ ҳастай хитон дар давоми видео мебинем. бардор азиз, наворуш қатъи мондагем ки шитоби шумо ба чашми сар бибиненда бовар кунен. дар ҳамин канали мо касоне ки мақсад нав омаген, дӯстони азиз, фаромӯш накунед як донаи лайки бесума дар ҳамин канали ма бизанед, подписатсияро зер кунед. бародари азиз, агар касе барои реклама мақсад муроҷиат кардани бошед, дар рӯи навор + 990 қатъи охири 37 WhatsApp Telegram ҳаст, метавонед ки муроҷиат кунед. бародари азиз, эълони якум намегзарем. бардороҷоно, гапа дароз намекунем, хонаҳоро эълоноша сар мекунем. гуфтем одам хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, тарафи Ленинский район, гардиши фабрика. дӯстон, хона тайёракай 100%, мақсад ки гилем қолин курпа ва курпачаро мегирӣ, меои Гулаксан қатъи зиндагӣ мекунӣ дар шаҳри Душанбе, тарафи Ленинский район. дехонагай мегӯяд дем этаж. бародари азиз, новостройка, нархиш 400,000 сомонӣ дар дем этаж, рақамаш охириш 2255 ва 6257. метавонед ки дар WhatsApp ва дастиш муроҷиат кунед. якада ҳатман аз номи канали Хидиман занг бизанед, бигӯед ки аз канали Автотв гирифтем. ака номерота шумода иншоалло арзон мекунам. метавардоро аз ҷиҳати мақсад оби свет ягон танқисӣ надора. наздикиш коллеҷ, мактаб, садиқ, беморхона, поликлиника дора, масҷид дора, аптека дора. хонаеро ремонт кардагиай, ростига 52 метри квадратия. агар ки шумода маъқул боша ҳамин хонаи имрӯзаи мондагии мо мақсад, занг бизанед ҳатман аз номи канали Хидим. шумода иншоалло арзон мекунам. мета дӯстон, инак ба эълони деюммон мегзарем. бардор азиз, эълони деюммона нигоҳ кунем. ба наворш мондагем хона 170,000. хитончи хеле ки дидестен, шарти шароитша дар хона ҳама чизиш ҳастем. мақсад дар ноҳияи Данғара, ҷамоати Шарифов, деҳаи Ҷарбулоқ. нархш 170,000 сомон мега якамон. се дар хонаи 8 сотиха. бардор азиз, 2129 телефоншай, 2888 ватсапаш ва 78 21 ҳам ватсап шай. се дар хона ҳастай, нигоҳ кунед ҳамҷода. хай хона хитона хишру маълумай чотка. се дар хона бо як коридор, баъд бо ду оғили 8 метри дига ҳастай. мега бания ало хона кухни ҳамаш ҳастай. нигоҳ кунед чӣ хел марғ чирғ хирӯз пурӯз дорада. мақсад беҳад хонаи соз, талаботи худеша ҷавобгӯ. бинед чӣ хел медаванд марғҳо. агар кадомеда маъқул боша бардори азиз, ҳатман и бардора аз номи канали Хидим занг бизанед. шумода иншоалло ки арзон мекуна. бо мета 170,000. хонаҳош ремонт кардагиай, абойзагӣ чотка хишруак бад нестай. мактаб, масҷид 5 вақта мақсад ҳастай. магазин, вокзали поиз аз хона ҳамагӣ 60 метр дуртар мега. аз масъалаи оби свет ягон хел шумо танқисӣ намекашед. дӯстони азиз, документаш 100%, фақат ки оформит мекунем. мега тамом. бардорҷоно, ина марҳамат. агар маъқултон боша 8 сотиқ замин занг бизанед ҳатман аз номи канали Хидим. ҳавлиш стяжка нева санг рехтагӣ будай, да борону барфӣ намеғалтӣ. бисёртар бардораи ғариб одам муроҷиат мекунанд. дӯстон, хай хона ҳамаи чиз шарти шароитиш қатъӣ ҳастай. метавонед ки ҷелани бинен. эълони сеюм монда мегзарем шарбачаҳо. эълони сеюмон ака гуфтан аз ваҳдат мон. мақсад бисёр сухан кардан аз клуб, аз Душанбе, аз ҳар тараф гуфтан инамо ёфта иншоалло пешкаш мо кардем хонаҳоро. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, кӯчаи Истиқлол, секомнатагай. нигоҳ кунед 6 сотиқ замин 210,000 сомониш мега. рақамаш охириш 1313. шумо метавонед ки ҳам WhatsApp ҳам дастӣ муроҷиат кунед. се хонаи кухни, бания ва ҳоҷатхона, боз де этажа оғилхона ҳам дора. мега як магазинча ва тақрибан 10,000 дона цемент блок ҳастай. дӯстони азиз, марҳамат, харидори аниқ боша. мега занг бизанед. бо иншоалло ки шумо қатъи муомилаи хуб мекуна. 210,000 сомонӣ будааст дар шаҳри Ваҳдат, кӯчаи Истиқлол.
اینک به اعلان چهارمون میگذریم شهر بچه ها و همچنین برادرای غریب. خانه فروشی نگاه کنین در شهر کلوب. 4 комнатагаи хонааш хишрои вуруди аз берун, аз наздик, аз дур дароншам бад нест. дӯстони азиз, 4 комнатагаи 5 сотиқаи бардор азиз 300,000 сомониш мега. боз муомила даро дар ҳамаи рақамҳои рӯи навор мондагӣ 4005 ба 988 04 сар мешавад. дӯстон, шумо метавонед ки ҳатман дар ватсап ёки дастиш занг бизанед. умари хаём маршрути 7 дар шаҳри Кӯлоб. умари хаём маршрути 7. дӯстони азиз, ина бибинед худони ҷалентона даруни хонада дарахтҳои мевандиҳандам ҳастай. азияти обу свет ягон хел танқисӣ намекашем бародаро. кад ҳам дора, ҳавлиш погизастияшка каги хулас хона бақагӣ метавонӣ ки биёи зиндагӣ кадам бигирӣ. инак ба эълони панҷуммон мегзарем. дӯстон, эълони панҷумон нигоҳ кунед чӣ эълони хубай. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи рӯдаки деҳаи Мавлавӣ меган. 1 комнатагаи 3 сотиқаи ростига акамон нархша 210,000 сомон мега. даронша бинед чӣ хел вуроди бад нест аз берунам. рақамаш охириш 08-82-88-87 хати сар мешавад. ватсап ҳам дастиам дора. ҳавли фурӯши суруға деҳаи Мавлавӣ. ҳавли аз 3 сотиқ иборат аст. дӯстони азиз, як хонага, як ҳуҷра бо тамоми шароитҳои замонаҳои қатъияне. ошхона ҳам дора. аз ҷиҳати обу свет ягон хел танқисӣ намекашен. мақсад деҳа дорои 2 мактаба мега. саддик, масҷид, дорухона, мағозаҳои хӯрокворӣ ва мағозаҳои сохтмонӣ ҳам ҳаста мега. тестайёр ва ғайраҳо ҳамҷода наздика. ҳавлӣ аз пости 9 километр камтар болотар мешава мега. роҳаш ҳамвор, ҳамаш мақсад роҳи нақлиётгузар. ҷелантон боша агар марҳамат занг бизанед. дӯстони азиз, 210,000 сомониш мега хонара. ба эълони шашмон мегзарем шер бачаҳо. эълони шашмон хонаи фурӯши боз дар шаҳри Кӯлоб. касе ки агар шинавида боша паша дара мега. хонада сагам доштааст. 12 комнатаи бародар азиз 10 сотиқай 12 комната шуткани седсон 10 сотиқ нархша 170,000 сомониш меган. боз муомила дора. рақамаш охириш 28-21 ҳам ватсап дора, ҳам дастӣ. веранд кагия мега. кат ҳам дора дар хона. ҳоҷатхона баня термикс мега. 1 тоннага воз як ҳавзи 4 тоннагаи гарем ҳастай. дӯстони азиз, 12 комната гуфтам, бахшиш 2 комната гуфтанем. дӯстони азиз, иҷода хато шудааст. 12 комната нависондам, 2 комнатага. ина марҳамат маъқултон боша агар паша дара дар хона бибинед ҷалантона. эълони ҳафтумон. дӯстони азиз, агар ки хавот бурдеса боша рота бушу ҳамин эълона гӯш ки беҳад эълони хубай бародарҷон. хонаи фурӯшӣ боз дар шаҳри Кӯлоб, ҷамоати Даҳана, деҳаи Хуҷачархӣ. 4 комнатагаи хона ваҳши заминиш калнай 50 сотиқ замина. дӯстони азиз, 270,000 сомон мега. рақамаш охириш 0606 ҳам ватсап ҳам дастӣ занг бизанен. ҳатман аз номи канали ман. хонаи фурӯшӣ боз замини назди ҳавлигиш мега 50 сотиқай 4 ҳуҷра 1 веранд. 2 тайгаш мега. пешдолон 1 та гараж ва 2 анҷомхона дора. 1 кухни, дегдон хона ва ҳамом, 2 ҳамом доштааст. бо оғилхона калон, 2 каҳдонхона, 15 сотиқ боғ, назди ҳавлигӣ 14 гектар замин ҳам ҳастай. мақсад барои хуҷагидорӣ иборат мега бародар азиз. 3 замин кишт кардагия мега. 3 гектар кишт кардагия, 5 гектараш беш аз орай. 1 гектар боғ, боз 5 гектар дига чарогоҳ ҳамон тарафу дада. касе агар мол ҳол карданӣ боша, агар барои мақсад чорводорӣ беҳад хубай. дӯстони азиз, дӯстон, бародарон ва подписчикони муҳтарам, агар дар ҳамин гапзадагим ягон
خطاگی کرده باشم برادر عزیز، خیلی آدم زود به خطا نمیشه. در کامنتری گپ‌های خوب بنویسین. و کسانی که اگر میخواهم مثل همین انسانا خونش ماشین یا که زمین فرق نداره برای در رکلام گذاشتن، شما میتونید که با ما زنگ بزنین. یک دانه لایک بیسم دریغ نداریم برادر. رقم ما آخر 37 پلاس 990 خطی سر میشوه. در واتساپ بنویسین دوستان عزیز. تشکر که تو همین دم با ما بودین برادر جانا. تو نوارهای آینده پناتون بخدا.